ин ҳикоя вақте оғоз мешавад ки ман дипломамро ҳимоя карда будаму интизори муҳри расмии донишгоҳ мешудам. ин раванд як моҳ бояд тӯл мекашид. дар ин муддат саволҳои зиёде бар сарам давр мезад. акнун чӣ кор кунам? ба ватан баргардам ва ё магистратура супурида таҳсилро идома диҳам? зиндагиро дар Лаҳистон идома диҳам ва ё ба дигар кишвари аврупоӣ равам? ба дунболи маблағ шавам ва ё ин ки ширкати худро оғоз кунам? посух ба ин саволҳо осон набуд. як қарор метавонист зиндагии манро комилан иваз кунад. ин душвортарин қароре буд баъд аз хатми мактаби миёна. баъд аз хатми мактаб низ ба ин гуна мушкилӣ дучор шуда будам. агар ба донишгоҳи Лаҳистон дохил намешудам, шояд айни замон дар Русия будам ва ё баъд аз хатми як аз донишгоҳҳои маҳаллӣ ҷавоне будам дар ҷустуҷӯи кор. мисли соли 2019 имкониятҳои зиёде доштам. ба як қарори хуб омадан хеле душвор буд. аз як тараф волидайн, мактаб, кишвар ва одамоне ки манро ба воя расонидаанд аз ман интизориҳо доштанду умедвор буданд ки ман ба донишгоҳ мераваму соҳиби касбу ҳунар шуда ба ҷомеа хидмати худро мерасонам. ин аввалин саволе буд ки ман бояд ба он ҷавоб мегуфтам. ин соли чаҳорум буд ки ман дар Лаҳистон зиндагӣ мекардам ва мехостам ки ин кишварро тарк кунам. манро нодуруст нафаҳмед. Лаҳистон баъд аз Тоҷикистон ин хонаи дуюми ман аст. ин кишваре аст ки тӯли 4 соли охир ҳар чизе ба ман лозим буд фароҳам оварда буд. аз донишгоҳи ройгон шурӯъ карда то ба таҷрибаомӯзӣ дар Волво ва ҷойҳои кории фосилавӣ. аз озодии баёну ҳуқуқи инсон шурӯъ карда то ба корти истиқомату имкониятҳои саёҳат ба дигар кишварҳои аврупоӣ. Лаҳистон афсонавист. ширкатҳои абарқудрати IT дар ин ҷо фаъолият мекунанд. ҷойҳои корӣ хело зиёданд. аз Nokia сар карда то ба Cisco ва серверҳои нави Microsoft дар Вроцлав маҳз дар ҳамин кишвар ҳастанд. IT ба дараҷаи кайҳонӣ пеш мераваду як аз амтарин кишвари аврупоӣ ба ҳисоб меравад. инҳо ҳама орзуҳое буданд ки ризои 18 сола пеш аз душанберо тарк кардан дар хаёлаш мепарвариду нақшаҳои стратеҷӣ мекашид. вале дар он вақт фикр мекардам ки ман бояд маконамро иваз кунам, чунки ҳаёт хеле кӯтоҳ аст ва онро набояд танҳо дар як ноҳия, як шаҳр ва як кишвар гузаронд. дар ҳоле ки ман аллакай ҷои кори афсонавӣ фосилавӣ доштам. маошам ҳам бад набуду ин ширкат ба ман имконият медод то аз ҳамаи шаҳрҳои Лаҳистон фосилавӣ кор кунам. дигарин мушкилӣ он буд ки ман моҳҳои май ва июн ҳар рӯз 16 соат барои ду ширкат фосилавӣ кор мекардам ва ин маро хело хаста карда буд. ба хулосае омадам ки ба LinkedIn меравам ва аз дунболи ширкатҳои нав, кишвари нав, санъати нав ва забони нав хоҳам шуд. дар Аврупо ба ҷуз Лаҳистон ба ман ду кишвари дигар писанд аст: Испания ва Олмон. дар LinkedIn бошад ширкатҳои испанӣ ва олмониро интихоб мекардаму ба ҳар яки онҳо аризаи худро барои ҷои кори нав мефиристодам. дар ин муддат саволи дуюм маро нороҳат мекард. дар соли 2019 нақша чунин буд: 3.5 сол таҳсил мекунам, диплом мегирам, ба ватан бармегардаму ягон ширкате дар соҳаи фанноварии иттилоот месозам. вале ман дар он солҳо намедонистам ки танҳо ба донишгоҳ рафтану диплом гирифтан ширкат сохта намешавад. барои оғоз кардани ширкат ба ту таҷрибаҳои зиёди корӣ лозим аст. ба ту одамони мувофиқ дар вазифаҳои мувофиқ лозим аст. шабҳои бехобӣ ва ҳар рӯз аз дунболи омӯзиши технологияҳои нав будан лозим аст. ба хулоса омадам ки айни замон вақти мувофиқ нест барои баргаштан, чун ба як коғази диплому 3 сол таҷрибаи корӣ ва донистани 5 забони хориҷӣ ширкат сохта намешавад. дигари мушкилӣ ин рафтан ба артиш буд. манро нодуруст нафаҳмед. хизмат ба ватан ин вазифаи ҷонии ҳар яки мост. вале ана ҳамон хизмат ба ватанро ҷавононе ҳастанд ки бо дигар роҳҳо низ расонида метавонанд. مثلا وقتی که دانشگاه نروی مثال گپ در تاجیکستان باشی، مثال گپ مجبوری خدمت بروی و اینجا چی گپ میشه؟ بله انا این دیگری مشکلی است که انا می سیستم را مادام پسند است. شخصا مادام سواء که ما حاضر نمیخوام که فقط نمیدونم 6 ماه 8 ماه میسورم از دوشنبه کار کنم همین است. چون که همین قانون با ما برای آدمایی که ما میخوایم علم آموزیم، ایده داشته باشیم دیگر ها راه ما را میگیرن. و بر مثال با مثل ما بچه‌ها بسیار در خارج کشور که ما می‌خوایم که وطن برگردیم، شرکت‌های بزرگ سازیم، اما در ثانیه ما میتونن یک سال ما را برن ارتش و همه آرزوی ما از بین رود. همش این. و من امیدوارم که اینا مردم همون آدمانی که وابسته هستند یک بار فکر می‌کنن درباره قانون ایبازها میشود. چون که باید که آدمایی که ارتش آدم رواتی و در حقیقت نخواهد رفتن.
мисол одами абарқудрат аст, мушти калон дорад, метавонад ки зирак аст, доно аст, бо силоҳ сара кор карда метавонад. Чӣ фикр мекунӣ ки танҳо бояд артиш равиву баъд ба ватан хизмат карда метавонӣ? Не, мо метавонем ба ватан хизмат кунем бо сохтани мақолаҳо, китобҳо, наворҳо, сохтани ширкатҳо ва одамон тавсия додан, насли нав иваз кардан. нақшаи дигар он буд ки таҳсилро идома диҳам, магистратура супорам ва зиндагиро ҳамчун донишҷӯ дар лаҳистон идома диҳам. аз як рӯ донишҷӯ будан дар ин кишвар афсонавист. агар ту донишҷӯ бошӣ ва сину солат аз 26 нагузашта бошад, зиндагӣ хеле осон ва зебост. ту андоз намесупорӣ, ба ширкатҳо ва кордиҳандаҳо осонтар меғалтад то туро ба ҷои кор гиранд. роҳгиро бошад, аз автобус сар карда то ба метро 50% мешаванд ва дигару дигар. бале, ман намехостам ки худамро фиреб диҳам. ин суханонро борҳо такрор кардам. боз такрор мекунам. гӯш кунед. донишгоҳ макон барои омӯзиш нест. донишгоҳ макон барои хушгузаронист. мушкилӣ дар насли нав он аст ки ҳамаи айбро ба сари муаллимон, донишгоҳу волидайн мезананд. одамон дар ҳиндустон бо як компютер ва аз хонаи хурдакаки бибикалонашон набаромада дунёи технологиро рӯз то рӯз иваз мекунанд. айни замон агар шумо маҳоратҳои рақамиро омӯхтан хоҳед, ба шумо ҳарварду стенфорд рафтан лозим нест. агар дар ҳақиқат хоҳед ки маҳоратҳои замони имрӯзаро омӯзед, ба шумо танҳо компютери абарқудрат, интернети баландсуръат ва ишқи зиёд ба ан ҳамон коратон аст. ман аллакай ба донишгоҳ рафта будам ва фаҳмида будам ки донишгоҳ макон барои омӯзиш нест. ба хулоса омадам ки дигар ба донишгоҳ нахоҳам рафт. ту метавонӣ маро бад бинӣ, чунки ту танҳо нести. дар гузашта маро дигар одамон низ бад дида буданд. танҳо барои андешаи худро баён кардан, барои як андеша шуда. вале бале, ин ҳуқуқи конститутсионии то аст, як андешаро бад дидан. вале ин ҳамон муносибати дӯстии онлайнии моро аз байн нахоҳад бурд. ҳамон ишқ, меҳру муҳаббати зиёд ба ҳамватан аз байн нахоҳад рафт. яъне шахсан барои ман мо ҳам вақт дӯсти онлайнӣ хоҳем буд. вале ту метавонӣ ки маро бад бинӣ. дар шаҳр навис ки ризо, ман туро бад мебинам барои ба донишгоҳ нарав гуфтан. касе ин гуна имконият ба ту наметиҳад. мо дӯстони онлайнӣ хоҳем буд беохир то охир, новобаста аз андеша. барои он ки ба ин савол ҷавоб гӯям, биёед ба компютери ман меравем. вақте ки ман аризаҳои кории худро ба кордиҳандаҳо дар LinkedIn ва вебсаҳифаҳои ширкатҳои бузурги технологӣ равон мекардам, дидам ки оҳиста оҳиста онҳо ба ман ҷавоб доданро шурӯъ карданд. бисёре аз ин ҷавобҳо албатта ки ҷавоби рад буд. яке аз душвортарин муддат барои барномасозон ва мутахассисони IT ҳамин вақт аст, чун рақобат дар бозори меҳнат зиёд асту ҳазорҳо ариза ҳар рӯз ба кордиҳандаҳо пешниҳод мешавад. барои кордиҳанда низ душвор аст номзади арзандаро интихоб кардан. ана маҳз ҳамин лаҳзаҳо аст ки бисёриҳо баъд аз ҷавоби рад гирифтан ноумед мешаванд ва аз дунболи корҳои сеюмдараҷа мераванд. таксиронӣ мекунанд ва ё ба сохтмон рафта обу лой мешуранд. чун ба ин гуна корҳо ворид шудан осон аст ва аз ту қариб ҳеҷ кас интервю ва тест нахоҳад гирифт. хушбахтона ман аллакай ҷои кор доштаму дар гузашта бисёре аз ширкатҳо маро рад карда буданд. ҳатто зиёда аз 180 маротиба ба Atos ва Nokia аризаи худро равон карда будам, то ки ақаллан манро ҳамчун таҷрибаомӯз қабул кунанд. вале медонед, ҳар як боре ки ҷавоби рад меомад, дилма мешикастанд ҳамон ҷавобҳои рад. вале дар ин дафъа ман пароя надоштам, чунки аллакай одат шуда буд, таҷриба доштам. барои ҳамин ту агар касе бошӣ ки ани замон касе туро ба ҷои кор ҳамчун таҷрибаомӯз намегирад, мутахассиси IT ҳастӣ, ҳуқуқшинос ҳастӣ ё ин ки ҳисобкунӣ андоз, аз ту хоҳиш мекунам ки ноумед нашав. рав якчанд маротибаи дигар имтиҳон ку, як кас не як кас ба ту ҷои кор медиҳад. вале ба шарте ки ту тайёр бошӣ ройгон кор кунӣ барои 6 моҳи аввала, то ки таҷриба гирӣ. рӯзи 13 июли соли 2023 ман аризаи худро ба як аз ширкатҳои олмонӣ дар LinkedIn фиристодам. баъд аз як рӯз 14 июли соли 2023 бошад, аз онҳо ин паёмро гирифтам. дар он паём навишта буд ки онҳо рӯзҳои наздик ба ман бармегарданд. рӯзҳо мегузаштанд ва оз онҳо дараке набуд. дар ин муддат ман ду интервюи дигар бо ширкатҳои лаҳистонӣ доштам. яке аз онҳо дар Варшав буд, дигаре дар Гданск,
яке ба ман вазифае пешниҳод кард ҳамчун Middle Technical Operations ва дигаре бошад Junior Cyber Security Analyst. бачакҳои забондон лутфан тарҷума кунед ин калимаро, чунки бароси ман наёфтам ки чӣ тарҷума мешаванд ба забони тоҷикӣ. Сипоси фаровон. яке ба ман кор аз офиси Гдансро пешниҳод карду, дигаре бошад манро аз интервюи техникӣ ғалтонид. бале, интервюҳо барои ҷойҳои кори офисӣ одатан се давр доранд. даври аввал онҳо ба ту занги телефонӣ мекунанд ва туро ҳамчун шахс мешиносанд. одатан ин интервю аз дастаи HR онҳо мебошад. ҳозир соат 12:00 аст ва бояд ки ман занги телефонӣ гирам. ҳамон намедонам ки мегирам намегирам. ин интервю аст. хоб аз як ширкати англисӣ. ва бале, кани бинем занг мезанем ё ки не? Соати 12:01 гузашт. ава мара занг назадан. 12:01 гузашт. тариқи автоматӣ ин аллакай red flag ё ин ки парчами сурх аст. чунки вақте ки дар вақти замон омадӣ, ин кори хуб нест. анқал аст. ва ман шумода нишон медам ки соат чанд бояд интервюда бошӣ. чӣ хеле ки мебинед соат 12:12 аст, 12:02 аст ва касе занг назад. ёдамо даи 3 дақиқа ман ози таҳсил бояд мекардам. Oh, I got a call. Yes, hello. Yeah, hello. Hi, how are you doing? Yeah, I'm good. So, what about you? I'm good, thank you. So, just to let you know how everything will look during our call, we have a standard form to go through. Okay. We have 11 questions. First few of them are quite formal. They will be about your studies, about some documents, about the salary, and after that we will have Okay, so I've been looking for the job on LinkedIn, and then I found your company. I came to your website and I filled up the application form. And I guess I waited for 2 months, and yeah, I got a call yesterday from you. Okay. Yeah. Thank you so much. агар ки ту ба он хонуми HR писанд омадӣ, туро ба даври дуюми суҳбат бо мудири лоиҳа ва мудири HR даъват мекунад. даври дуюм низ дар ҳамин бора аст. савол ба мисли чаро кишвари мо, чаро ширкати мо, чаро хонаи мо, чаро мо мегӯянд. ва ин дар ҳақиқат ки саволҳои машҳур ҳастанд ва ба ин гуна саволҳо танҳо ту бояд ки зиракона тайёр бошӣ ва ба онҳо ҷавоб гардонӣ. бале, чаро кишвари мо, чаро шаҳри мо, кӯчаи мо, минтақаи мо, ширкати мо, чароҳо. агар ки ту ба мудири лоиҳа писанд омадӣ, дар даври охирин ин суҳбат бо яке аз мутахассисони техникӣ ва мудири лоиҳа дар занги видеои Zoom ба ту пайваст мешаванд. агар ту ба ин саволҳои техникӣ ҷавоб гардонида тавонӣ ва шахсияти хоксор намоён бошӣ, аллакай ту соҳиби вазифаи нав хоҳӣ шуд. акнун вақти он расида буд ки ман тайёрӣ ба саволҳои интервюро шурӯъ кунам ва ба ин интервю тайёр бошам. одатан аввалин коре ки ман мекунам ин ҷустуҷӯи маълумот дар бораи ҳамон ширкат аст, чун ин савол хело машҳур аст. чаро ширкати мо? дуюм коре ки ман мекунам ёфтани мудири ояндаам дар LinkedIn аст. мебинам ки аз куҷо аст, дар кадом мавзӯъ пост мегузорад. инстаграмашро мекобам, расмҳои дӯстписари пешинаашро мебинам, мефаҳмам ки кадом намуди варзишро дӯст медорад. умуман маълумот дар бораи ҳамон мудир, чун дар вақти интервю ин гуна маълумот лозим хоҳад шуд ва он мудир низ шод мешавад ки ман дар бораи ӯ маълумот дорам. бале, ҳама ин маълумотое ки ман ҷустуҷӯ кардам дар бораи дӯстписари пешинаи вай хонум, шабакаҳои иҷтимоиашро рафтам дидам, инҳо ғайриқонунӣ набуданд. бароси инҳо ғайриқонунӣ нестанд. инро мегӯем мо дар киберамният ё ки дар ҷаҳони ҳакерӣ мо инро мегӯем social engineering. хоб кофткоп кардани маълумотое ки аллакай дар ҷомеа ё ин ки дар омма дастрас ҳастанд ва инро ман ҳам ҳуқуқ дорам, ту ҳам ҳуқуқ дорӣ ки равӣ кофткоп кунӣ дар бораи онҳо. вале расмҳои дӯстписар ва ё ки дӯстдухтари вай мудирора накоб. пеш аз интервю ман фаҳмидам ки мудире ки бо ман дар суҳбат хоҳад шуд аз Венгрия аст. ин кишвар ба мисли Тоҷикистон парчам дорад. рангҳо қариб ки як хел ҳастанд. маҳз барои ҳамин ман парчами кишварамонро дар ҷои намоён ба камера овезон кардам. рӯзбахайр ҷаҳони онлайн. айни замон ман тайёр дестам ба интервюра.
Исат солам гузарана шавагар орзуҳом амалӣ сайт байту удалӣ диган нестаю тари олмондора пари тари неста италӣ. интервю оғоз гардид. суҳбат дар бораи ман ва маҳоратҳои ман рафт. баъд аз якчанд лаҳза мудир аз ман пурсид: он парчами кадом давлат аст? лабханд задаму гуфтам: аз Венгрия. маҳз барои мудири ояндаам онро дар он ҷо овезон кардаам. пас он вай хонум дар ҳақиқат фаҳмид ки ман ҳамаҷониба ба ин мулоқот тайёр будам. як суҳбати зебое доштем ва акнун вақти он расида буд ки дар бораи маош суҳбат кунем. хонуми HR гуфт: чӣ тавре ки мо дар аризаи ту мебинем ту аз мо 3500 евро дар моҳ хоҳиш кардаӣ? гуфтам: бале, дуруст аст. ӯ гуфт: оё ин маблағ дигар гуфтушунӣ надорад? гуфтам: ман интизори пешниҳодҳои шумо ҳастам. онҳо гуфтанд 3200 евро. ман гуфтам: оё дар дастаи шумо дигар мутахассисон чӣ қадар даромад доранд? онҳо гуфтанд: бо бонусҳо ва маоши солона 41000 евро. албатта ки пеш аз андоз. гуфтам: дар тӯли 3 соли охир ман маҳоратҳо ва донишҳои лозимаро омӯхтаам ки манро беҳтарин номзад карда метавонад барои ин вазифа. ман фикр мекунам ки ман низ арзанда ҳастам то ба мисли дигарон даромад дошта бошам. онҳо гуфтанд: ин тавр бошад, мо дар ин бора боз як бори дигар фикр мекунем ва акнун вақти он расида буд ки ман интизори ҷавобҳо аз ин даври интервю бошам. баъд аз як ҳафта онҳо ба ман ин ҷавобро доданд: муҳтарам Ризо, ташаккури зиёд барои вақти ҳафтаи гузашта ва суҳбати воқеан ҷолиб. пас аз муҳокимаи дохилӣ мо мехоҳем шуморо ба ширкати худ аз 06 то 08 сентябри соли 2023 даъват кунем. оё ин барои шумо кор мекунад? албатта тамоми хароҷоти ин сафар вобаста ба нақлиёт ва ҷойгишавӣ аз ҷониби ширкати мо пардохт карда мешавад. пеш аз боздиди шахсии худ ба ин ҷо, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки аллакай ба сафорат ва мақомоти худ бисанҷед ки барои ворид кардани шумо ба бозори меҳнати олмон дар робита ба раводид, иҷозатномаи кор ва ғайра чӣ кор кардан лозим аст. вале мушкилӣ дар он буд ки ман то ҳол интизори корти нави истиқоматам дар лаҳистон будам. ин маънои онро дошт ки дар ин муддат ман наметавонистам лаҳистонро тарк кунам. ҳатто ҳуқуқи сафар ба дигар давлатҳои Шенгенро низ надоштам. агар ки ба олмон мерафтам танҳо барои як интервю шуда, ба ман аз сари нав визаи олмонӣ лозим буд. барои ҳамин ин кори зиёдеро талаб мекард ва агар мерафтаму аз даври дуюм меғалтидам, кори хуб намешуд. мо ки дар замони технология зиндагӣ дорем, ба онҳо ин гуна ҷавоб додам. онҳо ҷавоб доданд ки агар имконияти тағйир додани мусоҳиба аз офис ба мусоҳибаи онлайнӣ вуҷуд дошта бошад, ман ҳамавақт омодаам ки онро дошта бошам. хонум HR гуфт ки вай бо мудир дар ин бора суҳбате хоҳад дошт ва мебинад ки оё мо метавонем интервюро дубора фосилавӣ анҷом диҳем. ин ширкати олмонӣ ба фикрам то ҳол дар соли 2015 мондааст, дар ҳоле ки мо 2024 дига касе аз идора кор намекунад. баъд аз як рӯз ин ҷавобро гирифтам. дар ин муддатҳо ба сари ман фикрҳои зиёде меомаданд. агар ки лаҳистонро тарк мекардам, 4 соли зиндагиам ки дар ин кишвар буд барбод мерафт. агар ки ин кишварро тарк мекардам, ҳама чиз иваз мешуд. кишвар иваз мешуд, мардум иваз мешуд, ҳуҷҷатҳоям иваз мешуданду аз дунболи омӯзиши забони нав мешудам. омӯхтани забони нав ва шиносоӣ бо одамони нав ин зебост, вале мушкилӣ дар ҳуҷҷатҳо мешуд. агар ки дар лаҳистон 3 соли дигар зиндагӣ кунам, метавонам ки корти истиқомати беохирро гирам. ман ки аллакай дипломи лаҳистонӣ дорам, метавонам дар дилхоҳ ширкат кор кунам. ман ки солҳои зиёд дар ин кишвар зиндагӣ карда будам, метавонам ки тиҷорати худро оғоз кунам. чун дар тӯли 4 соли охир ман ҳамаи таҷриба ва донишҳоро доштам барои оғоз кардани тиҷорати худ. то синни 26 солагӣ зиндагӣ дар ин кишвар афсонавист. ҳамаи имкониятҳо аллакай барои ман буд. агар ки ба олмон мерафтам, ман аз ҳамаи ин имкониятҳо дур мешудам. шояд як умр дар дигар ширкатҳо кор мекардаму имконияти оғоз кардани ширкати худро намедоштам. шояд ки сину солам ба 30 мерафту масъулиятҳоям зиёдтар мешуд. вақте ки масъулиятҳо зиёд шуд, аз дунболи сохтани ширкати худ не, аз дунболи маблағ мешавӣ. агар не, шиками фарзандони туро касе намехӯронаду ба мактаб намебарад. шояд дигар фурсат барои сохтани маҳсулотҳои рақамии тоҷикӣ намедоштам. шояд ки дигар дар YouTube филм эҷод намекардам. шояд ки дигар Ризои 80 сола аз ман ифтихор намекард. шояд ки насли оянда аз ман нафрат медошт, чун ман имконият доштам, вале ба қароре омадам ки онро истифода набарам.
ба мисле ки насли гузашта барои насли ман коре дар соҳаи технология накарда буд. наворҳои дарсие эҷод накарданду маводҳои омӯзишие низ дар ин соат таҳия накарданд. дар ҳоле ки кишварҳои абарқудрат дар тӯли 20 соли охир ҳамаи маводҳои дарсиро ройгон дар YouTube бо забони давлатиашон ҳуҷҷатгузорӣ карданд. бо забони тоҷикӣ бошад мо чизе намеёбем. маро нодуруст нафаҳмед. маблағ муҳим аст, вале чӣ гуна ёфтани он муҳимтар аст. ман мехоҳам аз чизе маблағ ба даст оварам ки он маҳсулоти эҷодкардаи ман аст. онро ману дастаи ман сохтааст. он тоҷикӣ аст ва насли нави тоҷик онро истифода мебарад. инҳо буданд фикрҳое ки ба сари ман меомаданд. моҳи август аллакай дипломам дар дастам буд. ҷои кори касбӣ доштам ва маоши хуб мегирифтам. аз хона фосилавӣ кор мекардам ва барои имтиҳон кардани тиҷоратҳо дар соҳаи ман ба ман на офис лозим буд ва на маблағи кайҳонӣ. ба худам гуфтам барои 1 соли оянда аз дунболи маблағи зиёд намешавам. ба худам 1 сол вақт медиҳам ва якчанд тиҷоратҳоро низ имтиҳон мекунам. рӯзи 16 август соли 2023 соати 2 шаб ба сари ман идея омад. ман ку аз омӯзонидани маҳоратҳои худ ба дигарон лаззат мебарам ва эҷод кардани наворҳо ба ман писанд аст, ба хулоса омадам ки дар YouTube вебномаи наверо мекушоям. азбаски тӯли 3 соли охир соҳаи IT ба ман нон медод ва ин вебномаро IT-омӯз ном гузоштам. IT ин калимаи инглисӣ буда маънояш Information Technology ва ё ин ки фанновариҳои иттилоот мебошад. рӯзи 1 сентябр бошад аввалин навори худро дар ин вебнома нашр кардам. биёед бузургтарин ҷомеаи IT барои тоҷикзабонони тамоми соҳираи замин шавем. дидам ки дар кишвар аллакай марказҳои омӯзиши IT зиёд аст, вале онҳо як мушкилӣ доштанд: истифода набурдани забони тоҷикӣ. дар ҳоле ки ин марказҳо дар кишваре қарор доштанд ки забони расмӣ тоҷикӣ асту зиёда аз 90% аҳолӣ тоҷикон ҳастанд. таблиғотҳо бо забони русӣ буд ва насли нав аз онҳо хабаре надошт. ман ба хулосае омадам ки IT-омӯз дигар танҳо як вебномаи ютубӣ набошад ва онро бояд аз 1 сентябр ҳамчун стартап эълон кунем. дар ин вақтҳо ман интизори паёми ширкати олмонӣ будам, вале аз онҳо хабаре набуд. дар ҳаёт ман як қоидае дорам ки онро ҳар рӯз риоя мекунам. қоида чунин аст: дар сайёраи замин одамони хуб ҳастанд, вале аввалин қадамро ту бояд гузорӣ. ана маҳз барои ҳамин ман аввалин шуда ин паёмро навиштам. баъд аз 5 рӯз бошад чунин ҷавоб гирифтам: акнун вақте буд ки ба даври дуюми интервю тайёрӣ бинам. ин давр одатан душвортарин давр аст дар ҳаёти мутахассисони IT, чунки саволҳои техникӣ зиёд ҳастанд ва дар вақти кӯтоҳ ту бояд ҳамаи энерҷӣ ва маҳоратҳоятро истифода бурда ин масъалаҳоро ҳал намоӣ. ба онҳо ин паёмро навиштаму аз дунболи тайёрӣ ба даври дуюм ва эҷод кардани наворҳо дар IT-омӯз шудам. дар моҳи сентябр ман аллакай 4 навор дар ин вебнома нашр кардаму IT-омӯзон бошад барои ин корро карданам ба ман сипосгузорӣ мекарданд. бинёни IT-омӯз аст. ва фасон паблик. рӯзи 18 сентябр бошад мудири ҳамон лоиҳа ба ман ин паёмро навишт: дар ин муддат дигар шавқам барои лаҳистонро тарк кардан парида буд, вале ин интервю хеле муҳим буд барои таҷриба гирифтан. ҳама вақт зебо аст бо одамони таҷрибадор суҳбат кардан. албатта ки ба ин паём ҷавоби албатта ба ин интервю меравамро гуфтам. аз ҳама вақти безебӣ ҳамин интервюҳо ё ин ки имтиҳонҳо ё ин ки бале яъне муоширати одамони нав, вале хеле ҳам муҳим дар соҳаи бизнесу таҳсилу маориф. дар ҳақиқат ки ҳамон 5 дақиқа аввалаш камтарак душвор аст, чунки ту бояд ором шавӣ. ҳозир тақрибан 7 дақиқа дига монд, аммо дохили ма ҷӯшида сай дар бисёре аз интервюҳо ва барои ҳамон ма ҳаракат мекунем ки 5 маротиба 1 2 3 4 5
Good to go. You email, replying to me, or sending an email to me, whatever works for you. The thing is that I can see the answers. Yeah. Okay, so let's say the 90 minutes are starting from now, okay? Good. Yeah. So I can use everything that I can, right? Exactly, just don't go out from the room, so no other person. Of course, nobody's here. All right. Okay, so yeah, start it right now. Thank you. So can I mute myself? Sure, you can mute myself. If you need something, just ask me. محبت بین ما کش صدقا ای دلم رحمت که مالا بود دماغش هر جدا میبینن نامش باید نمیکن بخدم رامش اگه هیچ کی را نامش نمیتونه شوا در آلش ایسات سولم گذرانه شوا گر ارزو Yes. خب ما در مگی 90 دقیقه دادن اما ما در یک از بوتر میتوام خب ما در همگی 90 دقیقه دادن تا که همون مثال مسئلهش نقل کنم و ما همگی در 45 دقیقه برای تمام کردم و امیدوارم که همه چیز پرفکت است و بله یعنی امروز اینترویو با همون تمام شد و انتظار میشیم هفته دیگر کنی چی جواب ها خواهد بود از اینها بعد از اینترویو از HR با من پیام رسید که آنها به همه جوابهای من قناعتمند شدند و میخواهند که من قسمی از دسته آنها باشم. الکی ماه نوامبر بود و من نوارهای زیاد ایجاد کرده بودم و در بالای سامانه itamuz.com کار را شروع کرده بودم. در این مدت تا حال کارت نوی استقامتی من آماده نبود و به من ویزای نوی کاری آلمانی لازم بود تا که به آلمان روم. این روند نیز طولانی بود و نمیخواستم که دقتم را پریشان کنم. از این رو با آنها گفتم که این زمان من نمیتوانم به دسته آنها پیوست شوم. در ماه نوامبر از شرکت لایستونیان برای یک ماه رخصتی گرفتم. به خودم وعده دادم که نوارهای با صفت و پرمضمون ایجاد خواهم کرد. در بالای سامانه ایتیاموز کار میکنم و در فکری ایتیاموز را همچون شرکتی رسمی به قید گرفتن میشوم. هر صبح ساعت 7 از خواب میخستم و ساعت 22 باشد به خواب میرفتم. کتاب ها را مطالعه میکردم و مقاله ها را درباره ساختن تجارت آنلاینی در لایستان را میخواندم. و دوست بنگلادشی هم درباره ساختن تجارت در این کشور صحبت‌های طولانی می‌کرد چونکه دوستان او الکی یکچند آشخانه‌ها و طربخانه‌ها را در لهستان به خرید گرفته بودند. بعد از کارهای زیاد طولانی هر روزه به خلاصه آمدم که من به تنهایی این کار را کردن نمیتوانم. چگونه که پله بزرگ گفته بود هیچ یک شخص در یک بازی به تنهایی خودش غلبه کردن نمیتواند. در ماه نوامبر من زیاده 4 نوار با صفت ایجاد کرده بودم. برنامه‌سازان تاجیک که در تمام سیاره هستند و من پیام‌ها می‌نوشتند و هر شام صحبت‌های آنلاینی می‌کردیم. من آنها را به دسته ایتاموز دعوت می‌کردم و آنها به من جواب رد می‌دادند. بسیاری از آنها به این ایده باوری نداشتند و می‌گفتند که این پلتفرم را کسی استفاده نخواهد بود. وقتی ما آن را بهوده مصرف نمی‌کنیم. از یک رو آنها راست بودند. چون که آنها در کشورهای زندگی دارند که ساعت کاری 10 یورو است و آنها هرگز تیار نیستند برای 5 سال آینده رایگان کار کنند. چون که برای یک شرکت ساختن، برای یک تجارت را آغاز کردن در طول 1 سال، 2 سال، 3 ماه، 4 ماه هرگز تو درآمد نمیتوانی آوردن و این بچه‌ها را فهمیدن در کار. آنها که زنگیرن و باید که پول قلنگ جمع آوری کنن و بله به هر حال این انتخاب باید بود و من احترام دارم. برای همین من بسیارتر با جوانان کار کردن را شروع کردم. 3 همدسته نو قبول کردیم و متاسفانه آنها نیز مشکلات خود را داشتند. یا دانششان نمیرسید یا مشکلات شخصی داشتند و یا من همان مهارت‌های کار با آدمان را تا حال ناموخته بودم. برای همین من از دنبال آدمان موافق در وظیفه‌های موافق شدم. چه طوری که عبدالله قربانوف میگوید و ما نفرانی هستیم که در عصر همینها زندگی کردیم و چشم‌بندی نیست که الکی در کشور ما هم بعضی نفران با راه همین الکی قدم میزنند که یک نفرش خود شما. خب فرض کردیم خداوند به همین جاها که شما به همین جاها بیشتر رسیده در کتابی نوشتید و فکر میکنید که چی خاطره از شما است که به فکرم اکی دلیل اگر یک چیزی باشد در آن، اگر یک جمله اگر باشد در همون کتاب، پس آن جمله باید چنین باشد که خود را همیشه با آدمانی از شما بهتر احاطه کنید.
ҳамеша бо он дар гирди онҳое бошед ки аз шумо беҳтарам. ва имрӯз худованд ба ман ҳамеша насиб кардааст, ман хушбахттарин инсонам. аз оилаам, аз ҳамсарам, аз дӯсту рафиқон ва шариконам фирдавс мирзоев, зуҳуршо раҳматуллоев, диловар амонов, ҷоҳонгир забиров, мустафо, акай ҳабиб. ман соатҳо метавонам номҳои онҳоро биёрам. дар шароите ки бисёр мегӯянд дар ин шароите ки мо зиндагӣ дорем дар ҷомеа мо намешавад ду нафар зиёдро дӯст гирифт. шумо хеле зиёд дӯстотон онҷо ном гирифтед. воқеан эътимод доред баҳошон? воқеан ин шариконамон ҳастанд, ин ҳамдардон, ҳаммақсадон, ҳамниятон. як аз мо мегӯем one man show намешавад, буда наметавонад. ҳама чӣ дар муттаҳидӣ аст. акайдалер ана сипос ба YouTube ки ба ман ҳамон одамони мувофиқро пайваст намуд. мо онҳоро ба интервю даъват кардем. хушбахтона онҳо ин пешниҳодҳоро қабул карданд ва айни замон ҳаммуассисони ман дар айтиомӯз мебошанд. имрӯз 2 декабри соли 2023 ва ман одамои муҳима ба даста ҷамъоварӣ кардам ва худи ман Резогиев ва мо тайёрем ки ширката созем ва умедворам ки ба ин муҳаррики мо буда метавонад. ва агар ки ин ширкат муваффақ шавад, имрӯз рӯзи таърихӣ аст. агар ки муваффақ нашавад, ҳеҷ гап надорад. суҳбати зебо буд, илҳоми зиёд буд, хоҳиши зиёд буд ва умедворам ки навор дар оянда ба мо лозим мешавад. акнун вақти он расида буд ки ман аз дунболи ҳуҷҷатҳо ва расман айтиомӯзро ҳамчун ширкати шахсӣ дар лаҳистон ба қайд гирам. рӯз бахайр, Ризо аз оянда. имрӯз 14 декабри соли 2023 ва соат ба вақти Бидгош 14:31. ман аз ҳамон кумитаи шаҳри Бидгош баромадам ва расман аризаи худро барои доштани тиҷорати хурд гузоштам ва имзоам кардам. мумкин 1 моҳ, 2 ҳафта, 3 ҳафта баъд бале қарораш мебарад ки оё ман метавонам ки ҳамин стартапи айтиомӯзро дошта бошам ё ки не. ин навор барои оянда кӯмаке мерасонад. ягона мушкиле дар ин кишвар аст, ин ҳамин гирифтани корти иstiqomati нав хелеам вақти дурударозро мегирад. зиёда аз 1 сол қариб баъд аз ҳамин бале ҳуҷуме ки русҳо карда буданд. ва бале ман ҳам айни замон интизорам. агар ки ҷавоб рад бошад барои ҳамин тиҷорат доштан, чунки шояд ки тавонад рад будан, барое ки ман айни замон корти иstiqomате ки вақти муайянро дорад надорам, яъне эътибор дорад надорам. ва барои ҳамин бале интизор мешавем. ва агар ки нашид, баъд вақте ки корти иstiqomати навро мегирам, пас он боз як бор дигар имтиҳон мекунам. дар ин ҷо як мушкиле буд. ман фикр мекардам ки ба ман ҳуқуқшинос ва ҳисобдон лозим нест. бисёртар ба шумо баъдтар боз дар ин бора мегӯям. дар лаҳистон тиҷоратро ба қайд гирифтан хеле осон аст. аввал меравӣ дар вебсайфаи ҳамин кумитаи давлатиашон аз рӯйхат мегузарӣ, сабти ном мекунӣ ва пас он аризаи худро пешниҳод мекунӣ ва баъдан ба яке аз маконҳои наздиктарин маконе ба яке аз идораҳои наздиктарини шаҳри худ меравӣ ва имзо мегузорӣ ва пас он ин аризаи ту ба Варшав меравад ва дар Варшав мумкин 2 ҳафта, 3 ҳафта пас бале қарори худ туро мебароранд ва ё ин ки манфӣ аст ё ин ки мусбат. ва бале ин хеле осон аст. ба ту лозим нест ки барои мисол ҳуқуқшиносоро ҷалб кунӣ, дар ҳоле ки бале доштани ҳуқуқшинос хеле муҳим аст. аммо ман худам ҳуқуқшинос ҳастам. дар ҳама кишваре ки будам, зиндагӣ кардам, аввал қонунҳои он кишварро омӯхтам ва бале ин дар ҳама қадамҳои зиндагӣ ба ман кӯмак расон. ҳатто дар барои рафтани сафорату, барои гирифтани визаву, корти иstiqomату, донишгоҳу ҳама чиз худам ташаккур ба Google ва бале ташаккур ба компютер ва технология буд ки ман ҳама чизро омӯхтам ва дар ҳамин тиҷоратро ҳам гузоштан инро худам мекунам. ба ман ҳуқуқшинос лозим нест айни замон. аммо бале дар оянда агар тиҷорат миллион ба даст орад, миллионҳо евро, пас он мода лозим аст ки як ҳуқуқшиноса ба ҷои кор гирем, то ки вай ҳисоб-китоб кунад ва моро аз андоз бале якчанд маблағе ки бефоида дар андоз меспорем тавонад ки ҷамъоварӣ кунад ва ҳуқуқшиносро доштан хуб аст. аммо вақте ки ту нав оғоз мекунӣ корро,
این خیلی هم گران است داشتن حقوقشناس. صبح خیر. امروز 18 دکبر سال 2023 ساعت 10:35 به وقت وارشاو صبح و بله من خبر آمد در پست الکترونیک من که خوشبختانه همون عریضه‌ای که من برای ساختن تجارت خرد در لهستان را پیشنهاد کرده بودم از وارشاو با ما خبری خوب آمده است و بله خوشبختانه ما الکی رسما ایتی آموز رو در این کشور به قید گرفتیم. چگونه که میبینید این پیام از آنها آمده است و روزی 15 دکبر آمده است و امروز باشد 18. بله این از پیام آنها و آنها با من NIP دادن، ریجن نمبر دادن و بله رقم های لازمه که برای ساختن تجارت در لهستان. راستی گپ من انتظار نداشتم که اینقدر تیز جواب می آید از این مرکز و در حقیقت که من روزی 10 رسما در وبسایت آنها رفتم و همه معلومات لازمه رو پورا کردم و پس آن همان روز می توانستم که امضا گذارم آنلاینی، اما بله نتوانستم چون که وبسایت آنها کمی مشکلی داشت یا اینکه شاید که من رو 100% باور نکردن چون که من شهروند خارجی هستم. اگر که بله شناسنامه لهستان رو می داشتم یا که دیگر دولت‌های اروپایی رو این خیلی آسان بود امضا گذاشتن آنلاینی و پس آن رفتم با یکی از نزدیکترین اداره‌ها امضا گذاشتم. روزی پنجشنبه بود و بله روزی 15 الکی در طریق 5 روز با وبسایت رفتن و امضا گذاشتن همش با ما پیام برگشتن و همون NIP یا NIP نمبر یا که رقم NIP میدیم برای شرکت ها و مرا همچون انترپرنور یا اینکه صاحب کاری خرد بله شناخت کردم در حجت های خود و بله آجرش این زمان که 18 دکبر است و بله من زیاده از 6 نفر همکاری کردیم با 2 کسی آنها بله خیر و باد گفتیم. این زمان بله یک کس 2 کس با ما هست و یک کسی دیگر رو با نزدیکی بله مصاحبه داریم با او و در حقیقت که من شاید هستم که این زمان این نوار رو میکنم چون که در آینده من میخوام نشان دهم با من با اطرافان با نسل نو با کودکان با همه که میخواهند که بله شرکت سازن یک نویگری آید یک تنها از دنبال کار نروند و از دنبال ساختمان آبلای و اینگونه چیزا نروند و محض به ایتی آیند و محض در ایتی شرکت سازن از خودشون باشد پروایی ندارن که موفق میشود یا که نمیشود پروایی ندارم و من تنها همین تجربه لازم است برای همین اینها رو من این زمان همین حسیات رو دارم و در همین کامرا میگویم حجت گذاری میکنم و در آینده این نوار حتما لازم میشود و باز میگم که من پروایی ندارم که چیکار میشود. نقشه دارم که 1 سال همین تجارت رو ادامه دهم. از سال 2024 روز 1 ینور این کار آغاز میکنم رسما در روی کاغذ ها و 1 سال نقشه دارم که عموما همه دقت توجهم رو در ایتی آموز گذارم و بله 2 تا پیشنهادها هست. یک از آنها یک شرکت آلمانی است که نرخی مبلغ افزونده هم پیشنهاد میکنند همچون وب سرویس دسک ایجنت. یک دیگر شرکت لهستانی است که بله در یک ماه قریب 2200-2300 یورو پیشنهاد میکنند، اما آنها میگویند که من باید از آفیس یا اینکه از اداره رفته کار کنم که این با من پسند نیست و بله یعنی اگر که من ایتی آموز رو سازم و شرکت سازم و یک آدمان رو یک جای کرده یک دسته زیبا سازم این از چیزی که این زمان من میخوام با اقل یک سال زیاد 1 سال اگر همین رو این کنن میدم در 1 سال اگر موفق شد زیبا نشود هیچ غم نه همین کار هرگز نمیرود باز یک شرکت دیگه رو میروی بله باز غلامی بای ها میشوی. برای همین امیدوارم که نوار در آینده با ما لازم میشود و بله این چیزی بود که من امروز حس در سرم بود و من خواستم که با کامera گویم چون که وقتی که من در کامera میگویم این رو خالی میشوم. بله این است حیاتی ریزا گیف 22 ساله دکبر سال 2023 نقشه دارد که تجارت سازد و امیدوارم که بعد از 10 سال 20 سال 50 سال این نوع لازم شود. خب دیگری چه که من میخوام صحبت کردن این درباره صورت حساب بانکی شرکت است و بله من الکی صورت حساب شخصی خود را در آن پیوست کردم هم در وبسایت رسمی اینها
و هم در وبسایت خودش و اگر هر یک درآمدی که آید رسما با این صورتیات بانکی می آید و پس آن از این در انداز می سپاریم و زیبایی این کشور اون است که اگر تا 30,000 یورو درآمد نآورد همین شرکتی تو در یک سال انداز نمی سپاری و من 26 ساله که نیستم این زمان برای همون بله همین گونه قانون ها هست و این در حقیقت که زیباست چون که وقتی تو نو آغاز میکنی از دنبال انداز و فکرهای زیادی نمیکنی و بله امروز ساعت 12 حدود ساعت 10:46 است بعد از 15 دقیقه یک دو ایستگاه او طرفتر یک بانک نزدیکی است که من با یکی از متخصصان این بانک یک واخوری دارم و باید که ما صحبت کنیم درباره همین چگونه خدمت رسانی این بانک دارد و با من آیا لازم است که صورت حساب شخصی خود را با تجارتی گذرانم یا اینکه لازم نیست یا اینکه بله یعنی این چند فایز میگیرن دیگرها همین موضوع رو باید من امروز صحبت کنم و بله تشکر زیاد و خیر. خب دوستان عزیز از آینده نه رویزای عزیز از آینده بله این زمان از بانکی نزدیکی خانه من برآمدم و بله با خانومی که ما صحبت کردیم در تلفنی از این بانک در حقیقت که کمکی خیلی زیاد رسان با حجت ها و بله و حتی وای گفت که ما همون بیزنس کارت یا اینکه همون کارتی بیزنسی تو رو رایگان میسازیم برای ایتی آموز و همون رقم NIP یا که رسما تجارت من در این کشور بوده رو و بله درباره انداز صحبت کردیم درباره بله معلومات های بانک چقدر فایز میگیرد دیگرها و اما برای 2 سال آینده کاملا یگان فایز نمیگیرند این بانک که این زیباست و بله ما در حقیقت شدم که این الکی انجام داده شد. خوبی ایتی این است که با تو اداره لازم نیست و من اداره هم نگرفتم رسما بقیه نگرفتم و تنها خانه خود را همچون در بله سراغای رسمی خود گذاشتم چون که من در اونجا زندگی میکنم برای این کشور تا که دونن که بله همین آدم اینجا زندگی میکند و از همه جا دیگر از تمام سیاره اگر که تجارت موفق شود کار میکنیم و انداز در اینجا میسپاریم که این زیباست این فانتاستیکی است. برای مثال اگر که مغازه خوراکواری داشته باشی با تو حتما مغازه لازم است تا که همون لایحه های محصولات خود رو با سودا گذاری یا اینکه اگر که نمیدونم یگان مکتب داشته باشی که شاگردها بیان و درس خوانند با تو یک مکان دیگر لازم است برای درس خواندن آنها بله برای همین بله آنلاینی تجارت آنلاینی ایتی تکنولوژی این زیباست این بازی را کاملا عوض میکند و بله به یگان مبلغ زیادی مصرف کردن به یگان وقت زیادی کشاندن به یگان حقوق شناس بله تنها خودت تکنولوژی میتوانی که همه این کارها را انجام دی از روی خط گذری همون بله همه چی رسمی باشد و قانونی باشد و این زیباست. یکی از سببایی که بسیار از تجارت ها موفق نمیشوند این انا همین نداشتن رسمیت آنهاست و نداشتن معلومات لازمه برای انداز است و بله اگر خواهی که در حقیقت که رقابت پذیر باشی در بازار تو باید که انداز سپاری برای هم آینده خود برای هم حاضره و بله رسمی باید باشد تجارت چون که الکی با دل پررگ گویی که بله این تجارتی من است رسمی است انداز میسپارم و هم در کدام کشور زندگی داری در تاجیکستان است در لهستان است در آلمان است در آرژانتین است اگر که آنها فهمند که تو در حقیقت انداز میسپاری و رسما به خیر گرفته شده ای آنها در حقیقت شاد میشوند یعنی این الکی اکونومیکای دولت بلند میبردارد سطح زندگی مردم از همون یک چند تنگه که تو میسپاری انداز زیباست ولی در دنیا دو نمودی آدمان هستند یکی آدمانی که از انداز مینالند نمیسپارند میگریزند یکی آدمانی است که بله انداز میسپارند و من از همون آدمانی هستم که انداز میسپارم من طولی تقریبا 3 سال اخیر همچون متخصص ایتی در این کشور کار میکنم و انداز میسپارم و هم وقت سپاریده بودم اندازی برای مثال برای سلامتی برای آینده برای رخصتی برای
рӯзҳои беморӣ ин дар ҳақиқат ки зебосин зиндагии худро осон мегардонад ва бехатартар мекунад назар ба он ки ҳама маблаға дар дастат гириву бале касе нафаҳмад инро мегӯянд ғоратгарӣ ин кори хуб нест вақте ки ман айтиомӯзро ба қайд гирифтам иҷозат додам ки маълумотҳои ширкат ба ҷомеа низ дастрас бошанд ин маънои онро дошт ки ширкатҳои хурд ва соҳибкорони инфиродӣ аз маълумотҳои ширкати ман истифода бурда ба ман паём мефиристоданду занг мезаданд зиёда аз 5 ширкати хурде ки хизматрасониҳои ҳуқуқӣ ва муҳосибӣ пешниҳод мекарданд ба ман паёмҳо фиристод як аз онҳо бо забони инглисӣ буд ва навишта буд ки то ширкатат даромад наорад мо аз ту маблағи хидматрасонӣ нахоҳем гирифт дар лаҳистон як чизи дигарро зуст мегӯянд ман маълумоти ҳуқуқии кам доштам вобаста ба ин масъала пас он ба он шахс занг задам ва бо ӯ суҳбати 15 дақиқаинае доштем ин тавонист садҳо евроро аз масраф кардан нигоҳ дорад барои ҳамин ман бо онҳо шарик шудам дар оянда ҳамаи андозҳои айтиомӯзро онҳо ҳисоби китоб хоҳанд кард ва ман дигар ғами зиёдатие намехӯрам бале зебогии сохтани ширкат ё ин ки соҳибкори инфиродӣ будан ҳамин аст ки ҳамаи корро ту бояд анҷом диҳӣ вале на ҳар як инсон дар як соҳа ё ки дар ҳамаи соҳа ба дараҷаи кайҳонӣ метавонад будан барои ҳамин агар ки одамони касбиро ту бо онҳо ҳамкорӣ кунӣ суҳбат кунӣ ё ки шарик гирӣ аллакай ин метавонад ки барости зиндагитро комилан иваз кунад агар ки айни замон ширкати ман муваффақ шавад муаллимон истифода баранд донишомӯзон истифода баранд ва ман маблағ даромад оварам ба ман лозим нест ки дар лаҳистон бошам барои мисол ман метавонам ки равам ба индонезия ба самарқанд дар он ҷо барои як моҳ кор кунам ва дар хотирам нашавад ки аз кумитаи андоз ба ман чӣ намуди паёмҳо равон карда шуд намедонам ба ман чӣ намуди паём ба почтаи хонаи худам равон карда шуд ки ман бояд онро гирам не аллакай одаме ҳаст дар ин кишвар ё ки ҳамон шарики дигаре ҳастанд ки ман дар сомонаи андоз ё ки кумитаи андози ин кишвар гузоштаам ки ҳамаи паёмҳоро ба онҳо равон кунед ва ин зебост чӣ хел зебост айни он тиҷорат сохтан хеле осон аст рӯзи 2 январ буд ва ман ин паёмро аз зулфиқор гирифтам ӯ гуфт ки якчанд наворҳои маро дар вебномаи ютубиам тамошо кардааст ва мехоҳад дар бораи IT суҳбатҳо дошта бошад ман ку аз шиносоӣ бо одамони нав шод ҳастам ва албатта ки гуфтам чаро не биё суҳбате хоҳем дошт баъд аз суҳбати тӯлонӣ дидам ки бо забони тоҷикӣ зебо суҳбат мекунад ва гуфт ки донишгоҳи миллии тоҷикистонро хатм кардааст баъдан дар бораи лоиҳаи айтиомӯз суҳбате доштем пас он ӯ гуфт ки ҳамин гуна лоиҳа низ бо номи аз кӯҳҳо то ба кодҳо солҳои зиёде буд ки дар сараш буд ва мехоҳад ки ба айтиомӯз дар бахши забонаш кӯмак расонад ӯро ба интервю даъват кардем дар бораи айтиомӯз ва мақсадҳоямон суҳбатҳо кардему ва хулосае омадем ки ӯ қисме аз оилаи мо шавад ҳамаи қонунҳо тугмаҳо ва шарикони онлайнии мо аз PayPal то ба WooCommerce плагинҳое ки дар сомона дорем сипос ба зулфиқор ки онҳоро тоҷикӣ карда истодаем мақсади мо як аст сохтани маҳсулот танҳо бо як забон тоҷикӣ ту ҳозир пурсида метавонӣ ки ҳей ризо чӣ аст айтиомӯз аз 1 феврал оғоз карда айтиомӯз дигар барои омӯзиши соҳаи IT нест айтиомӯз барои омӯзиши маҳоратҳои рақамист мо дидем ки омӯзиш ва маориф мушкилии калон дорад агар имрӯз хоҳем ки ҷомеаи доно ҳушманд ва барқудратро созем ва ин ҷомеа посухгӯ ба ниёзҳо ва талаботи замони муосирро дошта бошад аввалин навсозиро бояд аз маориф шурӯъ кард дар гузашта мардум аз китоб илм меомӯхтанд пас он ба донишгоҳ рафтанро шурӯъ карданд солҳои охир бошад марказҳои омӯзишӣ фаъолиятро шурӯъ карданд вале то ҳол мушкилӣ ба назар мерасад мушкилии вақт мушкилии макон мушкилӣ дар системае буд ки ту дарсҳои нолозимаро барои солҳои зиёд меомӯхтӣ ана ин мушкилиро мо бо тариқи фанноварии иттилоот ва сохтани платформаи омӯзиши онлайнӣ ҳал кардан мехоҳем омӯзгорон метавонанд аз хонаи худ набаромада ҳамаи дониш ва муҳаббати худро якҷоя карда курси баландсифатро созанду дар айтиомӯз гузоранд донишомӯзон бошад новобаста аз минтақаи зиндагӣ ба ин курс дастрасӣ пайдо мекунанд ва донишҳои лозимаашонро меомӯзанд мо ба омӯзгорон донишомӯз меёбем амнияти маводҳояшонро таъмин мекунем ва ба онҳо имконият медиҳем ки аз кори дӯстдоштаашон нон ёбанду аз зиндагиашон лаззат баранд вақти кофие барои сипосгузорӣ дошта бошанд ва ба дунё бо умеди нек назар кунанду насли имрӯзаро тарбия кунанд ҳамаи ин имкониятҳоро танҳо айтиомӯз фароҳам меоварад
мо ҳар рӯз дар болои ин платформа кор карда истодем. То имрӯз мо платформаро барои тест омода кардаем. донишомӯзон метавонанд курсҳоро қариб ки аз тамоми дунё харид кунанд. мушкиле ки айни замон мо дорем ин қабули маблағ аз Русия аст. агар ту кортҳои виза ва мастеркард дошта бошӣ метавонӣ курсҳои моро харидорӣ кунӣ. мо PayPal-ро низ қабул хоҳем кард. бале, то ҳол мо мушкилии қабули маблағ аз Русияро дорем. вале мо боварӣ дорем ки ҳар як мушкилӣ роҳи ҳалли худро дорад. мо ин мушкилро низ ҳал хоҳем кард. айтиомӯз нақша дорад ки биткоинро низ ҳамчун рамзарз барои хариду фурӯши курсҳо истифода барад. агар ту ягон курс дошта бошӣ ва мехоҳӣ ки онро дар платформа мо гузорӣ, лутфан бо мо дар тамос шав. мо онро ба платформа мегузорем, онро нигоҳбин мекунем, онро ҳар рӯз навсозӣ мекунем, андози туро дар ин кишвар месупорем ва ту танҳо дар фикри ҷамъоварии маблағ нахоҳӣ шуд. ман боварӣ дорам ки ягона чизе ки зиндагии насли ояндаро иваз мекунад, ин аз дунболи илм будан аст. ин омӯхтани маҳоратҳои рақамӣ аст. ин ворид шудан ба фанновариҳои иттилоот аст. ин кашфи технологияи муосир аст. ин кор кардан ба ҳушни маснуӣ ва тайёр будан ба ҳуҷумҳои киберӣ аст. вақте ки ман маҳсулотҳои рақамӣ мегӯям, танҳо сохтани сомона ва барнома нест. маҳсулотҳои рақамӣ барои ман аз навиштани мақолаҳоям шурӯъ карда то ба наварҳои ютубиам ва барномаҳои мобиливу ҳуши маснуиро дар бар мегиранд. дар тӯли 6 моҳи охир ман маҳоратҳои зиёдеро омӯхтам. то ин дам ман танҳо як коргари оддӣ будаму халос. дар ширкатҳое ки ман кор карда будам, ба ман танҳо як қисми хурдакаки лоиҳаро медоданду халос. вале аз вақте ки айтиомӯзро шурӯъ кардем, ман ба одамон кор карданро омӯхтам. ман китобҳову мақолаҳои зиёдеро вобаста ба тиҷорат хондам. ман ба одамони зиёде аз мавзӯи андоз шурӯъ карда то ба навиштани қонунҳо ва нигаҳдории амнияти сомона суҳбатҳои тӯлоние доштам. ин душвортарин лоиҳа дар ҳаёти ман буд. аз ҳама муҳимтараш, ман аз ҳар рӯзи кор бо ҳамдастҳоям дар айтиомӯз лаззат бурдам ва як сафари афсонавие доштем. чӣ гуна ки ман як умр мегӯям, сафар пеш аз самт, ҳаёт пеш аз мурдан. ту бояд корро анҷом диҳӣ ки аз он дар ҳақиқат ки лаззат мебарӣ, чунки кори дӯстдошта туро ҳаргиз ба стресс намеорад. вале ан ҳамин наворе ки ман имрӯз эҷод кардам, ба ман қариб 1 моҳ тӯл кашид то ки ҳамин наворро таҳрир кунаму мақолаашро нависам. вале 6 моҳ тӯл кашид то ки ҳамин идея умуман ҳамин ҳикоя сохта шавад. ва ман дедлайн доштам. ман намедонам ки дедлайн ба забони тоҷикӣ аст. лутфан нависед дар шарҳ. вале ана ҳамон дедлайнро ман бад мебинам. сабабе ки мо мехоҳем тиҷорати худро созем, сабабе ки мо мехоҳем ки дар ширкатҳои бузург кор кунем, сабабе ки мо мехоҳем ки аз хона кор кунем, ё ки сабабе ки мо мехоҳем ки кори дӯстдоштаамонро умуман ёбем, ё ки корномаи дӯстдоштаамонро ёбем. ҳамин аст ки мо намехоҳем ки касе ба мо аз боло фармон диҳад, касе ба мо дедлайн гӯяд, касе ба моро маҷбур кунад то ки як корро анҷом диҳем, ё ки он корро барои пардохт кардани иҷорапулӣ ё ки қувваи барқ накунем. ҳамон корро он корро барои он кунем ки мо аз он лаззат мебарем. вале мутаассифона ҳатто ҳамон кори дӯстдоштаат низ агар ки онро дедлайн гузоштӣ туро ба стресс меорад. барак ки шумо аз таҳти дил сипос мегӯям. шумо ҳастед ки ман ин наворҳоро эҷод мекунаму дарсҳое ки аз ин сафар меомӯзам бо шумо ҳамрасонӣ мекунам. шумо ҳастед ки тамошо мекунед. шумо ҳастед ки ба ман паём менависед. шумо ҳастед ки маҳсулотҳои сохтаи моро истифода. шумо ҳастед ки хатоҳои моро ислоҳ мекунед ва умедворам ки шуморо дар дигар наворҳо низ хоҳам дид. вау! ин дар ҳақиқат ки душвортарин лоиҳа буд ё ки душвортарин филм буд дар таърихи вебномаи ютубии ман. ростӣ борҳо буд ки ман фикр мекардам ки ин амалӣ намешавад, ин наворро ман эҷод карда наметавонам, чунки